به نظر من این فکر شخصی من این یک به سربازان نگاه کردن همچنین یک سرچشمه مبلغ نگاه کردن این دولت است. پرسش‌های ما نشان دادند که زیاده از 40% تمام دعوتشوندگانی که ما پرسش می‌گذراندیم با راه ابلاغ و به قسم‌های حربی می‌روند. این علاقه دوم سفری ما است به چارکوب. حاضر ما کاسه طبق، قاشق، چایник برای اهالی که خانه‌شان نابود کرده شده است گلین برده ایستادیم. بچه‌های همسایه‌مون اگر دخترک‌ها زنن اگر رفتن میزد هوا در جواب باور کنید پشتی همه و نشناسیدم همه خوردیش همه خیلی وقتی که نزدیکان من اعضایان تیم من رو فشار می آوردن من خیلی ترس زیاد داشتم. دلربا نام شما در وسایل اخبار عامه این شب و روز وابسته به موسم بهاری دعوت جوانان به خدمت حربی زود صدا می‌دهد و این به سبب نیست. شاید شما یگانه حمایتگری حقوق جوانان و سربازان طی 15 سال اخیر هستید. به نظر شما برای چی وضعیت امروز وابسته به سرباز شکاری یعنی ابلاغ تغییر نیافته است؟ یعنی همین تجربه ناخوش تا حال باقی مانده است. مثال عادی چند پیش شاهدان از کوچه های شهر نواری را ثبت کردند و در اینترنت نشر کردند که با همین مندرجه است، یعنی درباره همین سرباز شکاری است. در حقیقت اگر ما تجربه 15 سال اخیر را مقایسه کنیم وقت‌هایی بودند که سرباز شکاری یعنی ابلاغ کمتر می‌شدند. از جمله پس از آنکه پرزیدنت در برآمد خود اهمیت خود را به همین جلب کرده پرسیده طلب کرده بود که در موسم‌های دعوت شهروندان از اصول‌های غیرقانونی استفاده نبرند. ما شاهد آن بودیم که قریب 3 سال ابلاغ‌ها کم شده بودند. لیکن افسوس آمارهای ما نشان می‌دهد که سال 2018 19 20 باز زیاد شده ایستاده است. سببی اون که چرا تا حال این در تجربه وجود دارد من می‌بینم که در تاجیکستان حالا یگان رفرم جدی در ساحه خدمت حربی گذرانده نشده است. یک چند تغییرات‌های علاوه‌ها با قانونگذاری‌های یک چند قانونگذاری‌ها وارد کرده شده‌اند لیکن رفرم مهم یک رفرم جدی نشده است. برای همین از بین هم ابلاغ و هم با سالاری دیدفشینه از بین رفته ایستاده است. میباید که ما یک رفرم بزرگ گذرانیم. از دیگر طرف قسم‌های حربی ما اگر ما باز یک بار دیگر مقایسه کنیم مثلا با 15 سالی پیشتر شرایط بودوباشش بهتر شده است، خوراک‌آوری تامیناتش بهتر شده ایستاده است. عموما سربازان ما هم از این شاهد میباشیم. لیکن اگر قسم‌های حربی کمتر مثلا آزادتر می بودند، اگر به والدین راه میدادند که تست سربازان را خبر گرفته ایستند، اگر سربازان در همون منطقه زندگیشان خدمت کنند، اگر شرایط برای استفاده از تلفن‌های موبیلی دهند، چون که حاضر منع شده است سربازان نمیتونند در قسم‌های حربی تلفن موبیلی استفاده کنند. البته این پیشگیری میکند که مناسبت‌های غیر آیین‌ناموی در قسم‌های حربی تجربه کرده شوند و با دادن دسترسی به جمعیت به تشکیلات‌های جمعیتی والدین علاقه شرایط قسم‌های حربی هم بهتر می‌شود و باوری شهروندان باوری سربازان والدین نسبت قسم‌های حربی زیادتر شده. علاقه به ترس می‌تونن که فرزندان خود را به قسم‌های حربی گسیل کنند. تا جای من می‌دانم شما همین سمت حمایت حقوق جوانان رو عموما سربازان رو هنوز از آوان دانشجویی انتخاب کرده بودید و پس از ختم دانشگاه شما با یک گروه دوستانتان تشکیلات در همین رویه ثبت نام کرده بودید و وابسته به همین دو سوال دارم. چی سبب شد که شما در آوان دانشجویی محض به موضوع دعوت شوندگان و سربازان توجه کرده بودید و چرا همون وقت از ثبت نام چنین یک تشکیلات نترسیده بودید؟ این با چی سبب است؟ شاید شما حالی مر ناگزیده بودید و کم تجربه یا این نتیجه جسارت شماست؟ من فکر میکنم که یکم مراتبه این ابلاغ و اهمیت من رو در آوان کودکی جلب کرده بود. وقتی که جنگ شهروندی بود
و سربازان رو دعوت میکردن. یک چند همسایه های ما با استفاده از بوم بلند آشیانه ما، آشیانه نهم، از نهم اتاج یک بوم به دیگر بوم گریخته پنهان شده بودند. من خرد بودم، کودک بودم و همه خیلی ترسیده بودم که چرا همین از شهروندان با لباس نظامی آمده جوانان را که جنایت صادر نکردند و در خانه نشستند احاطه‌گیری کرده ایستادند و یک این در همین خاطری من یک همچون مهر باقی مانده بود. و دفعه دوم در وقت دانشجویی، وقتی که من در فاکولته حقوق‌شناسی می‌خواندم و حقوق‌شناسان را، دانشجویان فاکولته حقوق‌شناسان را با راه احاطه‌گیری به خدمت حربی جلب کرده می‌بردند، من در حیرت بودم که چرا این وحشیگری تا حال در تجربه هست و ما علاقه حرکت کردیم که فهمیم، جواب رو فهمیم که چرا این ابلاغ در جمعیت وجود دارد و قانون چی میگوید. در اون زمان قانون‌های حربی دسترسی نبودند و این زیاده 3 سال ما رو گرفت که ما دانشجویان مکتوب نوشته طلب کرده همین قانون‌ها رو دسترسی کرده از کمیسریت حربی ولایت سوخت، پس اون از وزارت مدافعه طلب کرده، همه اون قانون‌ها رو دسترسی کرده، مطالعه کرده، فهمیدیم که ابلاغ عموما غیر قانونی است. عموما در قانونگذاری ما این مفهوم نیست. در حقیقت ما دانشجو بودیم وقتی که قرار قبول کردیم که تشکیلات جمعیتی محض برای حفظ حقوق جوانان تشکیل میکنیم با نام استاتسیون شناسان جوان امپارو. و دو مسئله که خیر ما رو خیلی به تشویش میانداخت این ابلاغ و موسم خونجینی پخته بود. چرا دانشجویان رو، مکتب خوانان رو در مهنت اجباری استفاده میکنن. البته با قانون ها رو مطالعه کردم و فهمیدیم که عموما در قانون ها این منع کرده شده است. شد و روشن نوشته شده است که من است. و وقتی که ما قانون ها رو خوندیم ما خود رو البته خیلی بزرگ حس کردیم، جسور حس کردیم، چون با ما قانون است. ما طلب میکنیم که قانون ها جاری شوند، ما طلب میکنیم که کنستیتوسیون در عمل باشد و ما بر ضد قانون ویران کنی ها هستیم. ما صاحب استقلالیت دولتی را مستحکم میکنیم، شهروندان را حفظ میکنیم. با همین ایده ناترسانه حتی ما رو در اولی که ما تشکیلات ما رو تشکیل کرده فعالیت رو آغاز کرده بودیم، پشچه هایی که با فیلم می جنگند، رمانتیکا می نامیدند، من با این نگاه نکرده. ما بسیارتر البته از ترس وجود داشت، البته از ترس هم باوری ما نسبت قانونگذاری بزرگتر بود. و مانیتورینگ های اولی ما نشان دادند که پرسش های ما نشان دادند که زیاده از 40% تمام دعوتشوندگانی که ما پرسش میگذاراندیم با راه ابلاغ و به قسمت حربی میروند. یعنی این یک اموری خیلی تشویش‌آور بود، چون که گفتم ممکن است که قریب 40% ارتش تاجیکستان غیر قانونی به قسمت حربی جلب کرده شدند. این 40% که از من قید کردم این سالهای 2011 2012 بود. پس از اون علاقه قریب 10 سال آخران مانیتورینگ های مذکور گذرانده نشدند و یگان امور ما درباره تا چی درجه سربازان به قسمت حربی با راه ابلاغ میروند نداریم و از طرف مقامات های دولتی هم امور درباره سربازشکاری، درباره بوباسالاری نیستند. این علاقه دویم سفری ما است به چارکو. حاضر ما کاسه طبق، قاشق، چاینیک برای اهالی که خانه‌شان نابود کرده شده است گلیم برده ایستادیم و امیدواریم که دفعه آینده هم باز می‌آییم. در مجموع چند سوم علاقه جمع شد؟ ما علاقه دویم مراتب آورده ایستادیم، زیاده 35,000 سوم ما جمع کردیم. چه کنیم؟ یک بکنیم؟ ها یک دو تغاره، دو ستیل سیرداد، دو ستیل پلاسماسی، دو تغاره پلاسماسی، دو چاینیک، 20 طبقچه، 20 چمچه، دو کورچه، 20 پیاله، 20 کاسه، 3-4 طبق پلوی آشکشی، یک گلیم. ستیل پلاسماسی هم که کشتگی شد شروع بگی. کاسه. کورد دادگی می کورد کاسه 20 آینده شده آمد. من 20 طبقچه کده؟ من می اولی یک تا اولی یکم اولی کیم نوه. این سلازه گویتا یکم دویم یک تا اولی شد می؟ آخه کت میکنم. جب نشید ما بعد از یک هفته دو هفته بوم میبینیم اینجا به شما خبرگیری و 40 سال باز شویم است اولی خورد. 40 سال باز خدمت خلقنده. یک اولی کدی من همه کو بچه‌های و اکراسیان یک اولی ما دیگه جا درومتام نیست.
ин дафъаи якум бор нест. Ташкилоти мо аз соли 2013 инҷониб бо фаъолияти хайрхона эҳсонкора фаъолият мекунад. мо дафъаи пеш маслан вақте ки обхезӣ шуда хонаҳоро дар Хуросон вайрон карда буд, мо онҷа 2 маротиба ёрӣ ҷамъ карда будем. барои мактабҳо, интернатҳо албатта мебарем. Вақте ки маслан пандемия буд, маводҳои гигиенӣ бурда будем. аз ҷумла ба хонаи пиронсолон маводҳо бурда меистем, маводҳои хӯрока ва гигиенӣ, сару либос. бачаҳои ҳамсоямона агар духтарако занад, агар рафта ин мезад ҳава дар ҷавоб бовар кунед пушти ҳами вай нашиносада ҳами хурдиш ҳами хел буд. аз куҷо дар ботинаш ҳамин кадоме аз яки шумо падару модарои азиз ҳақиқатҷӯ ҳақиқатталаб баромадед? хай ман бовар дорам ки шумо ки дар мақомоти корҳои дохила як умратона бахшидед, 32 соли ҳаётатона бахшид. бовар дорам ки таъсири падар ҳеҷ набошад дар сатҳи генетикӣ ба фарзанд мегузарад. бо вуҷуди ин тасаввур кардем ки писара тарбия карданаш кори сабуктар ба назари ман, ҳамчун ман чун ман модари 3 фарзанд, ҳар сешам духтар, медонам ки духтар бар ин чизи нозук нест. ба ҳар сурат ҳамеша кӯшиш мекунӣ ки донӣ ки фарзандат куҷо кай аз мактаб мебиёд. шумо ба мушкил набуд духтаратона ба як ҳамин як касби хеле хатарнок дар кишвар ба ҳар сурат ҳамеша бурӯз яке аз хатарноктарин касбҳо аст. озодона сар дед ки фарзандатон гап дар сари он ки ҳақиқат ҳама вақт ғалаба мекунад. ман медонам ки ин ҳақиқатпарвар аст, ин ғалаба мекунад. барои ҳамин ман як тарафи дилам вай аст, ором аст. бовар кунед. яъне ки байни шумо ягон вақт нашуд аз суханое ки шумо гӯед ки духтара баса кун. не баръакс, агар ҳама донад ки ин ҳақиқат аст, донад ки ин ғалаба мекунад, ин баъзе вақт мешад ки ман гапро роша мегӯям, хафа шавадам, мо гӯш намекунад. мекунад ҳамон кора. аввали кора сар кардагиш ба ман тасаввуротам кам буд дар бораи кори дилрабо. тасаввуроти ман кам буд ки ин чӣ кор ба машғул мешавад. вақте ки ман хондам ки это неправительственная организация, ин ғайри бачаам, ман як умр, ман 30 сол 33 сол ман кор кардам, мубориза бурдам барои ҳақиқат, барои давлат, барои халқ, барои Тоҷикистон. чӣ бо муқобили ин мебурӣ? ин гуфт ки дадо не шумо нафаҳмидед дуруст. ман аз ин шита нафаҳмам. дадо мана ин кора мекунем, мана ин кора мекунем, ҳуқуқи инсона мо дастгирӣ мекунем. мо ҳаракат мекунем ки ҳуқуқи инсон поймол нашавад. дига ҳеҷ кор не. ман ҳамун проект мешад ва проекте ки навистан ҳуқуқи ба армия даъват шавандаҳон ҳамана асуд кардам пурра. вай асуд кардам, вай як чизи ҳақиқат буд. ҳақиқат яъне ҳуқуқи ҳамун даъват шавандаҳо поймол кардан нашавад. гуфта ин ҳам проекти нестаги. ман ҷидду ҳам афсӯс мекардам ки барои чӣ ба муқобили ҳамин проект биро месиҳанд. инҷа ягон гапи зиёдиш нест гапи ки як каса тӯҳмат кунад, як каса сахт расанд, як каса ин ба ҳуқуқи барои поймол накардани ҳуқуқи ҳамон даъватшавандаҳо аст. яке аз дастгирии бузургӣ ки ман аз волидайнам гирифта будам, ин ҳамон парвандаи барҳамдиҳии Ампаро буд. ва вақте ки дар толори суд баромад мекардам, дидам ки дар толори судӣ падарам иштирок карда истодааст. ман як чанд дақиқа худро хеле гум карда будам, чунки мефаҳмидам ки падарам сахтгир аст, ҳуқуқшиноси бомалака аст. ва аз дигар тараф ҳамчун духтар мехостанд ки падарам маро ҳифз кунаду дар малакаи ҳуқуқшинос роҳбари Ампаро не духтарак шаваму. падарам ки собиқаи кории зиёд дораду эксперту криминалист аст, аллакай баромада дар суд ба ҷои ман баромад кунад. ҳар як ҳамун судба баъди баромада ман дилрабо мекунам, дилрабо бачам нағд баромад кардӣ. плюс ҳама корота аввал бараса дилам вай буд. хавотирша мерафтам ки уҷо одамо аст шитиян, одамои бақувват шитиян, прокуратуру адлию якла шитиян. бо назари ман ин кӯдак ҳоли ина пашах мекунам. немерафтам уҷо як пули мебуромадам, мегуфтам бачам маладес, офарин гапҳои зур гуфтӣ. баъде ки баста шуд, ман дилрабо гуфтам бачам, шумо роҳи дуруст ба ҳастед, шумо ин кора давом диҳед. ин роҳтон рост аст. шумо ягон
бо аз роҳи казба нагардед мубориза кортон накардан гиред ин кори ҳақиқат аст мебурод бо ҳамин ҷамъ гуфтам ампара не дигар чиз дигар кор мешавад ҳамун шуд на самом деле ампара нею дигар организация шуд моям оилаи мо падари ман мо 5 та духтар будем ҳозир 3 кас мондагӣ падарам фақат мегуфтанд ки духтар ми писар ми фарқаш не духтарои ман мегуфтанд шер шер ҳам нара шер ҳам модар шер шеразан дилрабо дар тӯли 8 соли фаъолияти дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ чанд ҳолат ё парвандаи вобаста ба сарбозони осебдидаву маъюбгашта доштед мо зиёда аз 6 парванда доштем ки дар ин парвандаҳо қурбониён зиёда аз 120 нафар ҳастанд зеро дар баъзе парвандаҳо як гурӯҳ сарбозон осебдида ҳастанд як намуди анъанаҳо ҳаст дар қисмҳои ҳарбӣ ки масалан агар барои вайрон кардани низоми ҳарбӣ тамоми ротаро ё як гурӯҳ сарбозонро ҷазо медиҳанд ва ҳамаи онҳо латӯкӯб шуда буданд умуман омор мо ягон омори дақиқ надорем дар тоҷикистон солҳои пеш то солҳои 2015 ба фикрам суди олӣ парвандаҳои ҳарбиро омори парвандаҳои ҳарбиро чоп мекарда ин дастрасӣ буд ва дар категорияи ҷиноятҳое ки дар қисмҳои ҳарбӣ содир мешаванд дуюмаш ин ҳамин муносибатҳои ғайриоинамӣ яъне бобосолорӣ ё зидовшина ҳастанд имрӯзҳо вақте ки мо дархост мекунем аз мақомотҳои дахлдор ки маълумотро ба мо пешниҳод кунанд афсӯс ки мо ҷавоби рад мегирем зеро мегӯянд ки ин сирри давлатӣ аст ман фикр мекунам ки на ҳамаи парвандаҳо то мо омада мерасанд зеро агар мо аҳамият диҳем ҳамаи парвандаҳои мо як оқибати марги сарбозро доранд ё ин ки саломатии сарбоз то ҳамин дараҷа вазнин шудааст ки ӯро дигар дар дохили қисми ҳарбӣ нигоҳ дошта намешаванд аз ҳамин сабаб ин парвандаҳо дастрасии ҷамъият мешаванд лекин ман фикр мекунам ки аксарияти парвандаҳо бетаҳқиқ беадолат ба ҷавобгарӣ кашидани шахсоне ки ба ин ҷиноят даст задан мегзаранд дилрабо шумо зоҳиран шахси эҳсосӣ наметобед вале дар таҷрибаи кориятон оё ҳолатҳое буданд ки мадади шумо ба касе нарасиду аз ин шуморо ҳафтода шуда бошед масалан марги фоҷиабори шаҳбол мирзоев ки ман медонам ки шумо ва ҳамкоронатон барои ҳимояи ҳуқуқи ӯ хеле ҷонбозиҳо карда будед солҳои зиёд ман фикр мекунам ки дар парвандаҳое ки сарбоз дар вақти осоиша дар вақти оромӣ кушта шудааст эҳсосӣ нашуда намешавад мо албатта эҳсосӣ ҳастем мо ҳамаи ин парвандаҳоро бо як эҳсосоти баланд паси сар мекунем умуман ман бовариам намеояд ки шаҳбол мирзоев бо мо нест то ҳол дар саҳифаи фейсбуки вай аксҳояшро нигоҳ мекунам ба хотирам меорам суҳбатҳоямро дар ҳақиқат мо аз соли 2014 бо шаҳбол вақте ки вай аз қисми ҳарбӣ ба табобатгоҳи қарияи боло фиристода шуда буд шинос шуда будем ва тӯли зиёда аз 7 сол ҳамроҳ будем бисёр марҳилаҳоро бисёр судҳоро бисёр механизмҳоро паси сар кардем аз ҷумла ба мақомотҳои байналхалқия муроҷиат карда будем албатта шахсе ки нисбати шаҳбол ин ҳаракатҳои ғайриқонуниро раво дида буд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст аммо каме дертар мо фаҳмидем ки вай афв карда шуда аллакай дар озодӣ зиндагӣ мекунад ин ноадолатии бузург аст мо барои шаҳбол бо хулосаи равоншиносон зиёда аз 400 000 сомонӣ талаб карда будем аз суд зеро ин ҳам барои рӯйпӯш кардани зарари моддӣ ва ҳам рӯйпӯш кардани зарари маънавӣ аммо суд танҳо 4000 сомонӣ барои барқарор кардани зарари шаҳболи ҷавон қарор баровард сабаби расмии марги шаҳбол илтиҳоби шуш бошад ҳам лекин мо ҳама шоҳид ҳастем ки вай таҳти латукуб гирифтор шуда буд ва пас аз гирифтор шудани латукуб сутунмӯҳраи вай осеб дида шикаста ва дигар натавонист ки ба пойҳои худ хезад ва албатта аз ҳамон рӯзи якум рӯзи латукуб шуданаш вақте ки дар бемористон бистарӣ шуда буд вай ҳаракат мекард обу тоб медод ҷисми худро
лекин ба ин нигоҳ накарда организми вай суст шуда истода буду. Албатта касалӣ як сабаб шуд ки мо шаболро аз даст диҳем. Вобаста ба ин як саволи шахсӣ дорам. Шумо дар оила ҷавонон, бародарон, намедонам, ё ҷанҳое доред ки сину соли хидмати ҳарбӣ, яъне ба сину соли хидмати ҳарбӣ расида бошанд ва оё шумо ҷони онҳоро мехаред ё ба хидмати ҳарбӣ мефиристед? Феъли хариданро ман инҷо бесабаб истифода накардам, чун ман нигоҳи шуморо нисбат ба пулакӣ шудани хидмати ҳарбӣ хуб медонам ва медонам ки шумо мутмаинед ки дар ин ҳолат яъне хидмат дар артиш ё умуман артиши мардуми камбағал ё камбағалон мешавад дар оянда. Албатта мо бояд қайд кунем ки хизмат дар қувваҳои мусаллаҳ ин ӯҳдадории конститутсионӣ аст ва бояд ки ҳатман дар чорчӯбаи қонун шавад ва аз сабаби он ки аксарияти парвандаҳое ки мо шоҳиди он ҳастем ки мо дар парвандаҳо кор мекунем оид ба беқонуният ва вайрон шудани ҳуқуқҳои сарбозон шоҳидӣ мекунанд. Ман шахсан назари ман ҳамин аст ки ман зид ҳастам ки хешовандони ман хизмат кунанд. Вобаста ба пулакӣ шудани хизмат ин як намуди нави хизмат аст. Шаҳрвандон метавонанд ки онро интихоб кунанд. Аз як ҷиҳат ин нағз аст, ки интихоб барои шаҳрвандон таъмин карда шудааст. Аз ҷиҳати дигар маблағ хеле бузург аст. Барои аксарияти шаҳрвандони Тоҷикистон ин маблағи миёншикан аст ва ман фикр мекунам ки аз сабаби он ки оилаҳо дар Тоҷикистон серфарзанд ҳастанд, онҳо дар як вазнинӣ зиндагӣ мекунанд. Ин барои аксарияти аҳолӣ дастнорас аст ин намуди хизмат. Ман умедворам ки ин тағйирот, ин қонуни нав як қадам барои артиши касбӣ мегардад. Лекин мо намедонем то чӣ дараҷа мақсад дар инҷо гузаштан ба артиши касбӣ аст. Ба назари ман, ин фикри шахсии ман, ин як ба сарбозон нигоҳ кардан, ҳамчун як сарчашмаи маблағ нигоҳ кардан давлат аст. Дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ дар самти кор аз ташкилоти қаблиятон Ампаро қариб ки фарқ намекунад. Мегӯянд замони Ампаро бо баҳонаҳои хандаовар бо қарори суд баста шуда буд. Аммо дар асл ба гуфтаи коршиносон Ампаро дар ҳақиқат чун устухон дар гулӯи баъзе аз сохторҳо дармонда буд. Хуб, агар чунин аст, пас ман ҳайрон мешавам ки чаро шумо дафтари озодиҳои шаҳрвандиро ки аз рӯи мазмуну муҳтаво ҳамон Ампаро мебошад бо ин қадар кашмакашиҳои зиёд сабти ном кардед? Дафтари озодиҳои шаҳрвандон умуман ташкилоти дигар аст, вай нав аст, зеро муассисонаш дигар аст, номаш дигар аст, суроғаш дигар аст. Инчунин ба ғайр аз ҳуқуқи даъватшавандагон ва хизматчиёни ҳарбӣ бо як қатор дигар вазифаҳо фаъолият мебарад. Сабабҳо дар ҳақиқат хандаовар буданд. Аз ҷумла масалан гузарондани як маърака дар шаҳри Душанбе. Мо ташкилоти ҷамъияти минтақавӣ аз вилояти Суғ будем, лекин як мизи мудаввар барои нишон додани ҳисоботи даъват барои хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Душанбе гузаронда будем, ё ин ки мо сайт оид ба ҳуқуқи инсон кушода будем ва маҳз бо ҳамин баҳонаҳо ташкилоти ҷамъияти ассоатсияи ҳуқуқшиносони ҷавон Ампароро барҳам доданд. ба ҳар сурат тасаввур кардем ки баҳона аст кӯин дар ҳақиқат сабаб нест. Ба назари шумо ки сабаб нест, баҳона аст. Бо вуҷуди як савол ба миён меояд. Шумо 1 солу 2 сол кор накарда будед, яъне дар давоми 7 сол ташкилоти шумо фаъолият мекард. Пас ҳамун қатраи охироне ки барои барҳам додани ташкилоти Ампаро кӯшиш ба пеш оварда шуда буд, чӣ буд ба назари шумо? Сабаби асосии барҳам дода шудани Ампаро як ташкилоте буд ки бо як масъалаҳои хеле мубрами ҷамъият фаъолият мебурд. Мо озодона, кушод, зидди вайронкунӣ мубориза мебурдем ва сабаби асосӣ ин гузарондани мониторинги хизмати ҳарбӣ буд ки мо соли 2011 оғоз карда ва ки соли 2012 ҳисоботи онро дар бораи муносибатҳои ғайриоинаомавӣ ё чӣ хел ки дар ҷамъият мегӯянд дидавшина бо босолорӣ паҳн карда будем. Ва ин анъанаҳо қариб ки дар тамоми қӯшунҳо, қариб ки дар ҳамаи қисмҳои ҳарбӣ ки мо пурсиш гузаронда будем аз сарбозон, ин муносибатҳои бераҳмона гузаронда мешуданд. Ва мо ин маълумотҳоро гирифта интизор набудем ки дар ҳақиқат мо интизор набудем ки ин гуна маълумотро мо метавонем ки ҷамъ карда тавонем. Мо пеши суол будем ки оё мо инро паҳн кунем
нисбати мо ягон чора андешида мешавад, фишор, таҳдид ё дигар ҳаракатҳо, ё мо бояд ки вазифаи худро иҷро карда инро паҳн кунем, нигоҳ накарда ба ҳамин ба тарс дода нашудам. ва дар ҳақиқат мо инро паҳн кардем, чунки мехостем ки ин муносибатҳо тезтар аз байн раванд ва мо фаҳмидем ки мо пас аз ин маълумотҳо дастрас карда мо дигар наметавонем ки хомӯш истода фақат танҳо бехатарии худро фикр кунем. Барои ҳамин ҳам паҳн кардиму аллакай интизор будем ки нисбати мо ҳам фишор мешавад. ва дар ниҳояти кор бо санҷиши фаъолияти Ампаро аз вазорати адлия ба он нигоҳ накарда ки мо ташкилоти минтақавӣ будему аз вилоят моро санҷиш карда метавонистанд, на аз вазорат мутахассис омада санҷиш гузаронда аллакай рӯзи ояндааш маводҳои мо ба суд фиристода шуда буд. ва мо як гурӯҳи мутахассисони Ампаро вақте ки ба дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ омадем, мо тасмим гирифтем ки ин фаъолияти худро давом медиҳем ва зеро мо ба худ ваъда додаем ки то ҳамун давре ки аблава аз байн наравад, мо фаъолияти худро бас намекунем. аз охирон парвандаҳое ки айни замон дар дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ шумо баррасӣ карда истодаед кадом аст? 2 моҳ пеш ба корхонаи мо хештаворони сарбоз муроҷиат карданд ки ӯро ба хизмат бо тариқи аблава бурданд ва саломатии вай хуб набуд. дуруст мегӯед, тахминан вай ғайри қобили хизмати ҳарбӣ буд, зеро касалиҳои дил дошту гурда дошта ва вақте ки мо аз рӯйхати касалиҳо санҷидем ва умуман бояд ки ба хизмат наравад, лекин ба ин нигоҳ накарда маҷбуран бо роҳи аблава вайро гирифта ба хизмати ҳарбӣ бурда буданд. оқибат чӣ шуд вай парванда? 2 моҳи дароз ҳуқуқшиносони мо кор бурданд, ташхис бурданд ва дар охир ин мурофиа бурида шуд ва сарбоз аз хизмат озод карда шуд. беҳтарин мавриди қайд аст ки ба ташкилот аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ муроҷиат мекунанд ва аслан беш аз 70% муроҷиатҳо, яъне муроҷиатҳои зиёд аз вилояти Суғд аст. фаҳмо. Мебахшед, вобаста ба ҳамин маҷалла дар бораи қиссаи 13 сарбоз ё орзуҳои барбод рафта маълумот медодед ки чаро 13 нафар? яъне дар асл то ҷои ман медонам сарбозое ки воқеан таҳти фишор қарор доштанд, ба назари ман бештар бояд бошанд, не? дуруст, дар ҳақиқат мо зиёда аз 60 парванда дорем. дар ин парвандаҳо зиёда аз 100 нафар қурбонии муносибатҳои бераҳмона шуданд, лекин на ҳамаи волидайн мехоҳанд ки на ҳамаи волидайн мехоҳанд ки метавонанд ки озодона фикри худро баён кунанд ва ҳамин орзуҳои барбод рафтаи худ ё фарзандонии худро гӯянд, чунки фишор ҳаст. ин 13 нафар парвандаҳое ҳастанд ки онҳо аз фишор натарсида розӣ шуданд ки қиссаҳои онҳо дар васоити ахбори omma чоп шавад. ин маҷалла ба ёди яке аз муроҷиаткунандагони ташкилот бахшида шудааст ки номаш Шаҳбол Мирзоев буд ва бадбахтона соли 2021 ин кас аз дунё даргузаштанд. Шаҳбол Мирзоев на танҳо мизоҷи мо, Шаҳбол дӯсти мо буд, волонтёри мо буд, дар ҳамаи чорабиниҳо иштирок мекард. Падараш ва модараш ба дигар падарон, ба дигар модарон гап мезаданд, ёрдам мерасонданд, рӯҳан дастгирӣ мекарданд албатта ва бисёри вақт як гурӯҳи ғайрирасмии волидайн дар вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷҷат ташкил карда шудааст. вақте ки волидайн дар парвандаҳои ҷиноии якдигар иштирок мекунанд дар суд, дастгирӣ мекунанд якдигарро, ҷамъ шуда умуман ҳаракат мекунанд ки ҳамин рӯйсҳои мушкилро паси сар дар як ҷойгӣ кунанд. яъне бесабаб шумо ин маҷалларо ба ёди Шаҳбол набахшед, на танҳо ба хотире ки Шаҳбол як нав ғурамарг шуду ҷавонмарг шуд, балки ба он хотир ки ёру дӯсти шумо ҳам будааст.
чанде пеш дар яке аз мусоҳибаотон хонда будам ки теъдоди адвокатҳо дар кишвар рӯз то рӯз коҳиш ёфта истодааст ки ба 10,000 нафар қариб 10,000 нафар як адвокат рост меояд. албатта дар ёд дорам ки замони фишор ба адвокатҳо хеле ҷиддӣ буд. баъзеҳо тарки ватан карданд, бархе дигар корашон то ба додгоҳ расида буд. ба назари шумо адвокатураи тоҷикро ҳамин чиз шикаст ё боз сабабҳои дигаре низ ҳаст? умуман вобаста адвокатурам бояд қайд намоям ки яке аз партнёрон, яке аз ҳамсафарони мо дар роҳи ҳифзи ҳуқуқи инсон адвокатура ва журналистон ҳастанд ва мо дар ин як сегонагӣ пеш аз реформа адвокатот пеш аз соли 2015 фаъолияти бузург доштем. Лекин пас аз он ки қонунгузорӣ нав шуду адвокатҳоро маҷбур карданд ки ҳатто адвокатони собиқадор зиёда аз 20 сол бо собиқаи корӣ аз нав аз имтиҳонот гузаранд, сафи адвокатҳо кам шуданд. инчунин қонунгузорӣ як талаботи бузург пешбинӣ кардааст. На ҳама метавонад ки адвокат шавад. Масалан ҳатто агар вай ягон ҳуқуқвайронкунии ночиз содир карда бошад, ҳатто дар замонҳои шӯравӣ аллакай адвокат шуда наметавонад. яъне талабот нисбати адвокатҳо дар муқоиса бо масалан бо мақомотҳои амният зиёдтар шудааст ва аз ин лиҳоз мо бисёри адвокатҳои худро аз даст додем. То ба қайд гирифт то ба қувваи қонунӣ даромадани қонуни нав зиёда аз 2000 адвокат доштем. ҳозир танҳо 800 нафар, қариб 900 нафар фаъолият мебаранд. дар минтақаҳои дурдаст, дар минтақаҳои кӯҳӣ адвокатҳо нестанд. Дар он ҷойҳое ки аксарият вақт вайронкунӣ содир мешавад, адвокатҳо нестанд ва мо бояд ки аз шаҳр бо таъминоти роҳкироҳ, хурдухӯрок адвокатҳоро фиристем ва ин вақти бисёрро мегирад ва бисёрии бошандагони маҳалҳои дурдаст аз ёрии ҳуқуқӣ дур ҳастанд. ба ғайр аз ин бояд қайд кард ки мо бисёр парвандаҳое медонем ки адвокатҳоро ба ҷавобгарӣ барои фаъолияти онҳо кашидаанд. яъне адвокатҳое ки ҳифзи ҳуқуқи инсон мекарданд худашон бо ҷавобгарии ҷиноятӣ рӯбарӯ шуда ҳозир паси панҷара ҳастанд. якчанд дӯстони ман ҳам ба ҳамин ҳолат афтидаанд. ман фикр мекунам ки дар ҷамъ ҳамаи он ҳолатҳо ба он оварда расонидаанд ки ҳоло адвокатура як институти заиф шуда истодааст, заиф гаштааст. одамоне ки шуморо хуб мешиносанд мегӯянд ки шумо зани қавиирода, ҷасур, нотарс ва якрав ҳастед. ҳамин чиз сабаб шуд ки дар ниҳояти кор соли 2014 шумо ҳамчун ҳомии беҳтарини ҳуқуқ дар кишвар дониста шуда будед ва ампаро низ ки дар он ҷо шумо фаъолият мекардед ҳамчунин ташкилоти беҳтарин номида шуда буд. мегӯянд ки шуморо дар арсаи байналмилалӣ низ бо ҳамин як нотарсиятон мешиносанд. вале бояд иқрор шуд ки ҳатто нотарстарин инсонҳо аз чизе хоҳу нохоҳ метарсанд. шумо аз чизе метарсед? албатта зиёд чизҳое ҳастанд ки ман шубҳа дораму тарс дорам. ман фикр мекунам ки лекин бовариам нисбати қувваи қонун зиёдтар аз тарси ман асту. ман фикр мекунам ки ҳамин як ба ман қувва медиҳад ки ман фаъолиятамро давом диҳам. ман хеле тарсида будам вақте ки хоҳари манро ки адвокат аст, вақте ки даъват ман берун аз тоҷикистон будаму дар тоҷикистон набудаму ӯро даъват карда дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ пурсиш гузаронида буданд. ман дар ҳақиқат ҳамонҷа хеле тарсида будам. вақте ки кормандони моро дастгир карда буданду ба воситаи аблава ба хизмат фиристода буданд. якчанд ҷавонони мо, волонтерои мо ки мониторинг мегузаронданду онҳоро дастгирӣ карда дар шӯъбаҳои корҳои дохилӣ якчанд соат пурсиш гузаронида буданд. албатта вақте ки наздикони ман, аъзоёни тими манро фишор меоварданд, ман хеле тарси зиёд доштам. лекин ман фикр мекунам ки ман ҳам ҳамаи аъзоёни тими мо ҳам аз тарс ҳам адолатпарасти мо зиёдтар аст, боварии нисбати қонун зиёдтар аст ва мо умедворем ки дар солҳои оянда аллакай ҳуқуқи ҳимоякунандагон бетарс, беҳарос, бедучоршавӣ ба ҷавобгариҳои ҷиноӣ фаъолияти худро давом карда метавонанд.